Ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Ҳозир дар ҳамин ҷое ки ман истодагим як ду сета фирмаи букмекерияй лаҳнат ба инҳо мехонам. И як чизе ҳастае ки дар ҷумҳурии ҳамон ҷавонои моро носолим кардаста. Инӯ ман медонам қати робар ями гап мезанам. ин астатон ба чишм бибинед. ҷавоное ки бояд донишҷӯн, ҷавоно бояд ба кор як робар инҷа ҳаста. Бачаҳо камератон мекун, хафа нашин. хулас масъала дар он аст ки ҳамин ҷавонои моро маориф тарбия метавад, мактаб месозад. дар айни синаи ҷавонишон, дар айни ба балоғат расиданшон ҳамашон дар намиҷо омӯхта шидагиам тамоман. ҳар як танамиам бозӣ мекунад, ҷавонои носолим шидаин шумо ҳаматон уже. ин ҳамин коми ба гапи ман мисол агар зидай бигӯя ки гапат нодурустай. Меем бой метен шумо ҳамиҷон, бой метен бо сумковӣ мерин. Бо сумковӣ мерин, намёбем бо бой метен. ма як кор мекунем ки ҳамин чизо дар ҷумҳурӣ баҳс шаванд додарҷон. Барои нама қадар ма камера кестам. ҷавонои моро носолим кардаян, миллати мо аз байн меравад хеле кунем агар. яъне ки фарзандҳое ки мисол падару модаро тарбияшон метананд, калоншон мекунанд, харҷ мекунанд барои онҳо давлат мактаб месозад, маориф тарбияшон мекунад. анаму ҷавоно дар ҳамин букмекерхонаҳое ки ҳар як шаҳр ноҳиёмонда ҳар қадам да вомехӯрӣ намуда медроянд, дар уҷа як фазои фасонай, диван пивано серьёзна, ҳама хушрӯ намефаҳманд ки дар чӣ ғалти дестем. Медроянд, бой метананд, асабӣ мешаванд, бо пулковӣ мераванд, бо пул меёванд, қасдгирӣ як бояд биёнд. миан бо бой метан, тамоман аз асаб мемонанд, псих мешаванд, ба роҳи дыздӣ мераванд, дигар роҳода мераванд, қати зану фарзанд ҳама чизошон қати ҷидо мешаванд. ман зиддим ҳамин букмекерҳо тамоман. тамоми конторотона маҳкам кунен. номерои телефони ман 988 1025. ягон кас ягон гап дошта боша мара занг бизана, ягон зид. хуб, миллионҳое ки аз ҳамин ҳисоби букмекерҳо, ҳисобе ки миллати моро носолим карден, кор кардагиётона дар рушди кишоварз, дар рушди саноати ҷумҳурӣ, барои аз байнбарии бекорӣ расход кунен, агар сарф кунен, мумкин аст ки мо одамҳо бубахшемтон. агар не ки намебахшемтон точно ҳамин чизода. саломат бошен. ҷавоное ки намҷа клиенти ҳамон илтимос, ягона қувваи ман қувваи зорист. надроинам букмекерҳо қиморбозӣ накунен ки носолим мешин. моро насли солим лозимае ки тоҷикои мо бушкуфанд рӯз ба рӯз. ҷавонои мо ки носолим шавад, давлати мо пеш рафта наметавонад. саломат бошен.